дар роҳҳои деҳлии нав мошини сечархаи Маҳендра Кумари 48 сола ки болои он боғи хурде мерӯяд, хеле зуд ба чашм мехӯрад. ин ронанда мегӯяд ҳавои тафсуну хастакунанда зарурати чунин навовариро ба миён овардааст. ман ба чунин фикр расидам ки парвариши растаниҳо дар болои мошин дар тобистон ҳаворо салқин хоҳад кард. барои он ки дар ҳавои гарм мусофирон сафари бароҳат дошта бошанд, Маҳендра Кумар дар баробари парвариши растаниҳо дар дохили мошинаш вентиляторро ҳам насб кардааст. муштариён ин кӯшишҳои ронандаро қадр намуда ба хотири ташвиқи ташаббусаш бо ӯ акс ва ё селфи мегиранд. онҳо мегӯянд дохили нақлиёт нисбати берун салқинтар аст ва савор шудан ба ин мошини нодир барояшон ҳаяҷоновар буд. ронандае ки ба тарғиби ҳифзи муҳити зист машғул аст гуфт, дар боғи сайёри худ дар қатори растаниҳои дигар чанд сабзавотро низ киш намудаву аз онҳо истеъмол мекунад. ман сабзавотеро ки дар боми мошинам мерӯянд дар хона истифода мекунам. мисли бисёр ҷойҳои дигари шимоли Ҳиндустон, пойтахти кишвар имсол баҳори хеле кӯтоҳ ва тобистони барвақтиву сахт дошт. тағйироти ғайриинтизори обу ҳаво дар як партовгоҳи деҳлии нав дар моҳи гузашта боиси сӯхтор гардид. бо вуҷуди боришоти чандҳафтаина аз моҳи марди соли ҷорӣ мавҷи гармои тоқатфарсо сар зад. ҳарорат дар пойтахти Ҳиндустон дар аксари рӯзҳо ба 40 дараҷа боло рафта, сокинонро дар қатори мушкилоти дигари саломатӣ дар рӯ ба рӯи хатари обхезӣ ва зарбаи гармӣ қарор додааст. соли ҷорӣ Ҳиндустон дар тӯли беш аз 100 соли охир гармтарин мартро пушти сар карда, моҳи апрел дар бисёр ҷойҳо ҳарорат зиёда аз 40 дараҷа буд ки рекордӣ маҳсуб меёбад. аз охири моҳи март даҳо нафар бар асари гармӣ ҷон бохтанд ва талабот ба нерӯи барқ то ҳадди аксар боло рафт. донишмандон ҳушдор медиҳанд ки беш аз 1 миллиард нафар дар минтақа бинобар гармо дар зери хатар қарор доранд ва шурӯъи тобистони бармаҳалро ба тағйирёбии иқлим вобаста кардаанд.